Алейкум мардум YouTube ама каса созен хубен шерои нар дромадан барбар видеора стоп кинен як дунаи лайкора бизанен кадои меҳмон несен бидурои подписатсия кинен зангулачаи канал лайкон колокольчика давсиёне ҳар як навори хабарои тез тозара шумо мефаҳмед. Бардаром ба садқа ҳамин қарса гайда тараф мешавам чанқа лайкотон зиёд шид мо мам қастаратса мекунем мошинои нархҳои арзон ва арзанда партоем. Бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо стар бозии бурднок рафтеса миқдори чиптҳо тай 800-850 донаш ё ки 700 донаш мондагия. Бидуроин ҳад яқал 10 дона ё 1 донаи бихарен. Диди дар насибат шоҳҷоизои ман медонед ки мошинои бақаги нахел чӣ хеле ранги тай навеса мошинои ҳамтари мондагим. Салон бинавис чек тапарто туҷи автоматии иштирокчии бозӣ мошед. Ҳаматонда омад насиб боша рӯзи 23 октябрда ҳамата интизорум. Ҳаматонда омад. Бардаро Opel Zafira солш чанд ака? 2000 сол нархи даст аст. Бардаро ҳуҷҷат утил дора ака? Солна ҳуҷҷат утил дора. Бардаро марамат гирем машин зур кор кардеса. Ба ҳар ҳол Samsung медонехтон ки телефон овозша пеш мекаша. Марамат танаша краска талаб нест. Бардаро як ҳолати қафош ҳам бидем. Шохош кафидагӣ доран. Бисёр зарби такизанира мекафаанд дастай бор кафи кашира. Марамат ҳолай тараф ҳамин як кор намара сарм вайрон мешаем мошино айсар то бегара мондаган ҳеч ка мисол да пешона ми ҳамин миён сиёмка мекунам арзон мекунам уже мардам мечаспа сари ма вайрон мешава. Марамат лайкора бизанем бардаро дар қафо электропакет марамат ҳолати салон паталокш тоза 4 дар электро ду тарафа мултиру бебахши бобои ҳоҷи коробка боша механик кондитсионер биё капо чой ку капо чой ку бобои ҳоҷи шуморо намегум биё ба азур марамаз як ҳолати тарафша бардаро илтимос ҳами кадоме бошен набошен да мақсад ҳами мондаги ҳунари савдокунӣ надоред наметонед нами димдими ма бисёр шаки минадашам мегардан миён мебинам ки мошина арзон мекунам резки сиёмка кунам бо медаҳан мечаспан марамат ҳолати фартуки пеш мотор пеши бозор як гашти қаруға марамат ҳолати фартуки пеш нозада нарх боша бардаро бо нархи дастас 48000 сомон боз муомила боша ҳамира айсара 60000 гуфте сабди 58 то ин ама 50 поён уговори тишкадон бардаро 49000 гуфтум срочни мефушан 49000 сомон боз муомила боша рақамо та буга ка 908 81 87 13 марама рақамо зер навода занзай алоқада броин бардаро Mercedes E класс 210 кузов нархи беҳтарин нархи бомба хато накунам ҳамира да кадом сайте 78000 мондаги бидам чанс да кадом сайт мондаги бидам ира автодубай да чан 75000 даже мондаги қимат мондагиш буд хайна бо акара угарид кадем нархи дастас арзон мондем бардаро фақат шумо лайкора бизанед подписатсия кунед меҳнатҳо ҳамаш барои шумои бардаро мошин полни наворотай фул ша комплектатсия авангард дискои моноблок амивател фар бамперои пеш партроника бача чид мефора гарени састани бихагида ё мошинои нахели 85-90 састани тозаи бардаро марамат як гида чарх мезанем марамат ҳолати қафош бамперои қафо датчик партроника неки полни наворотай сборкаи биё куйки дарушака комплектатсияи зури зур шай бардароз як ҳолати ана салон шумо мебинем дар рӯи қафо электропакет мебел салон салон кожни салон дидесен салонош зиндаи бардаро паталокш тоза ём легенда шидаган марамат ҳолати абшифко тонеҷоша мебел бидаи бардаро хулас круиз контрол автопилот коробкаш боша автомат кнопкаш сеташ ясм чиндагиаи бардаро датчик партроника ҳама чи доша бакаоё қача задни шторка 4 дар электро асер газ еврочол климат контрол абагреф сидани боварка данум дар кадай комплектатсия нақл кинера биё капо чойкака люкам дошта неки кнопка намхели мегӯи сеташ ясм фраймон чиндагиаи фақат шумо шербачаҳо лайкора бизанед биё капо чойку неки мошинча зур дака бе тариф ин мошини хуҷанда марамат ҳолати абиё мотор 2.4 шаи 2.8 зури зур шуда абиё мотор 2.8 ха акиёра чашкошо намекафа намепса нисбати сечка кузуфо ё бо камтар состаракан нарх боша чанд смака ҷои охириш 70 хай 70000 ҷои охириш намоне хай яке омадан савдо кунем бутен ака бо 70 поин ягончи обязательно барои подписчик кунем 70000 сомон ака охири нарх мега мон нек биён шумо пеш бо харидорӣ кунед савдо кунед лайкора бизанем бардар рақамо та буга ака 984 47 25 47 25 марава рақамо зер навода занзай алоқада броин бардаро бачаҳо версо хоҳиш кардан бисёри мардум мотори 1.8 иминой марҳамат шохдор будаи мошинча состоянияш бад нест кушру танаша краска талаб 2008 2006 сол ҳуҷҷат солна чанқай то охири сола ҳуҷҷат дошта утилам дошта марамат як ҳолат тарам ҷош камтар тангтаракай старатса дорем навор хубия чо диска балнои заводскои қати бахшакоя тараф бестен марамат ҳолати тараф хак багаж кор надора краска талаб нест бардаро багажа бачаҳо кушодаган шитаган ба ҳазур марҳамат ҳолати тараф неки нархи арзанда бардаро нархи дастрас
дар рои қафо электропакет салон клёнка печ бардоро потолок штоза мошини яка дрымберона кор надошта бизане лайкора шербачҳои ҳазор боло кунед 4 дар электро регировка бакаҳои ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат климат контрол старт-стоп ҳам будаи бардоро марамз як ҳолати моторша мебинем дарошнаки зур маҳкам мешида биё я дари хидоира уи кадан наметонем мегӯем аз ангирам марамат ҳолати фартуки пеш нозада хулас нарш боша биё мотор як гаж нарх чанд сум тағо я нарх соз бу 87 000 сомон боз муомила мешава биё рақамо табгу 203 21 марама рақамо зери наворда занг занен алоқа да броин бардоро лайкора бииззатина ба хотир дударактон бизанед ассалому алейкум мардуми ютуб канали тоб мошино ҳама каса созен хубен зиндав сарбаланд бошен ма ҳазор раҳмати калонтон мегӯям барои дастгирии беҳтарини шумо ба дастгирии шумо насиб боша рӯзи 23 октябр соатҳои 8 ба вақти москва 10 шави хидмон бардаро насиб боша финали нами шоҳҷоизаҳои шумо меша ҳамаи намиҳо шуморо интизорам бардаро бе ниҳоят осон ай бисёри бардаро чипта харидорӣ кардагӣ нестанд чӣ хел харид мекунанд бардаро шогирд нигоҳ ки пеш нишонте шоҳҷоизаро нишонте 556 кунед бардаро просто эҷа ҷамъ кунед 556 сета 20 да салом бинависед чектон апартон шумо автоматии иштирокчии бозии мо мешед дар ин бозии мо сета шоҳҷоиза ва сатаи дигар конвертҳои пулия кадоме бардаро 10 дона чипта харидорӣ мекунад фарқ надора 10 донага чипташ нами шоҳҷоизаи марами сертификатчаи абионира зад агар як iPhone 16 Pro Max дига аз ҳисоби канали ма дар шумо тӯҳфа мешавад. Дар бораи мошино як маълумотро метавон бардаро илтимос нагзавонед бо диққат тамошо кунед. Mercedes C-ка комплектация элеганс лабаҳои антиблик. ин состояние ки шумо дидесен хеле бақай пеши бозор амаено хахто медонед ки чӣ хеле мошинои бақа мемонам комплектация элеганс 4 дараш электропакет задни шторка обогрев сидени комплектация бақагиша барда дворникои пеша бинед дискачои 210 кузов 4 дискабалон пачка солона ҳуҷҷат дора утилизация дора дига чид мефора ба 45 сом представед ки нера дуюм шоҳҷоизаи мо Opel хетчбек бардаро хетчбеки бақаги ҳами биё мошин агар чашкош варид кардагӣ бошад дар ҷои ҳамин матра 50 000 сомон пулат метавон бардаро ба кадом хотир састани мошинам падарка нестай кузуфиш девонай бада 4 чашкаш пачка пеш қафош нозада салон хай клёнка печ дар рӯи пеш электропакет гап хавар ишам ҳуҷҷати солона утилизацияш қати инаи хай советский ки медонем бардорира барои балечикои советский мондагим ки хундарҷӯшам барои ҳаваё иш боша и гарени бача и бақаша бигем ҳамин ҳот чай бигем ҳамия нигоҳ ки размери дискош хитон медонем бардоро нами размерои 16 5000 сомон кам нестай размерои 16 дискои торс қати пачка хидм задагиём лабаҳои хай кабучаи заводскоиш задагиём бардоро ба кавоёи приора шток прибори электрони системаи музикаш таи 10000 сомон қариб ё 9 ё 10000 сомон дашидагия бардоро полни сеслоя губкава чумализатсия ба 45 сомон шумо метавонед хели шоҳҷоизаро айма бурд кунед хулас медонем ҳама каса я дастгирӣ мекунем чанқа дастгириё зиёд меша ҳамқа хуба баъд бисёри бардаро ки чанқа малом мегира шумо безор кардем дар байни ҳамин рекламотон ҳамира мемонед бардар хидада маъқул набошем бидро отписатсия ки кадоме ки наомадай хиш омадай маранги акай хидмворӣ ҳурматш мекунем ба ҳамин хотир кадоме подписатсия кардагӣ нестед бидрои подписатсия кунед зангулачаи канал давсемонед нехел лайк шапака лайк борониш кунед ҳаматонда омад насиб боша рӯзи 23 октябр ҳамата жда дорум марамат сечкачаи бақагӣ пеши бозортон ёфтум солаш 1998 объем мотор 2.4 автомата лабаҳои блик таъинровка ҳуҷҷат утил дора комплектация элеган мошин нозадаи тоза марамат як иду чарм бахшака тараф месияка и состояние и чиза хитон медонед дар таи навесо бардаро бо кожни салонай таи 100 000 мегам бардаро но тарсида барое ки моли тоза любое время мехаранаш бё багаж ҳои кака марамат отсекои қафо кнопка қатъиюӣ мешуда багажаш нигоҳ кунед чашкачоро пачка айда зиёд гуфти гапҳо завод тағурара дисен чихе тоза бензини холӣ вори кардагият не газ доштай бардаро газша ҷои зурда ки задагиян марамат ҳолати тараф танашак раскаталнес харидоро бошен алоқа да броин марамат салон абине кожни салон дар рои қафои электропакет мебел салон бардаро салонаш кожние бардаро потолоки аликантара чид мефора мошинчаи тапа тайёр
круиз контрол даша, шток прибори колсадор, коробкаш боша автомат, 4 дар электро, обогрев сидени, азер, кондитсионер ҳама чиз кор мекунад. Поликои хушру. Бия капочак шо ака. Бахша ако я тараф местен. Марамаз як гулати мотор шанем. Лабаои худаш ҳоз бардори ҳисоб кунед 2,5 сом месам марамат ҳолати фартукипеш диден решоткои заводскои. Абио мотор 2.4, фуки мошин нозада, стойкои ланҷароно тоза, чашко варид нест. Ниҷошона бисёрш мепурса, яка пусидаги нестай бардоро, баъд дили пирай. Хулас нарш боша чанд сомон меша 88? 88,000 сомон боз муомила меша ака тай 95,000 гуфте савдек мо сарат кардем арзонтар кардем. 88,000 сомон нархи даст аст ҳамин састани ҳамин чиз да боло чи хеле кихтон медонед сиёмка мекунед 110,000. Рақамо табуго ака 107 21 85 85. Марама рақамҳои ака дар WhatsApp ҳам ҳастанд, муроҷиат кинед, варианти ҳаллиш нест, пули нах. Лайк ва дастгирӣ фаромӯш накунед. Бардаро мошинчои нав электромобил Сон Плюс бардаро. Соз 2024 ай? 2024 сол солона уҷатош тонировка чанд қай? То охири сол тонировка уҷа дорад, не ки вариантҳои зуран бардаро, мошини экономични ҳама ҷиҳата. Марамат як гирди чарх мезанем бардаро, марамат олай тараф тана шиша краскатали мошин умуман кор надора, расходам надора. Ин мошино хичон автосалон чанд аст? Ай автосалон як даст ё ду даст? Якм даст бардаро, ай автосалон дим даст шумо мешин бардаро. Марамат як гирди чарх мезанем, дарои қафо электропакет комплектация наворотошо набинем, бомбай бад потолокшам тоза 30 квадрат чи дора панорама. Дарои пеш безключевой доступ 4 дар электро блокировка дар регировка бакои ду тарафа кай фули фул шай бардаро хек чизошон вариатор меша монитор калон панорама ра дидесен чанка калонай 20 квадрат чен як потолок хона скаменко лиф хек я капотошона ҳуй накине меша барои ки ё мотор надоран ку бардаро батарей хатян гибрид нарш боша бардаро чанд смака нархи соз бугу 190,000 сомон боз муомила меша бардора мира бидонен алюбо ҷое 200 болай поён нест 190,000 сомон боз муомила ша агар ягон таранги хид бадили гурда боша бехе калав пус бизани бо арзонтар мегирем мире рақамо табгу 944 33 55 66 марама рақамо зер навода занзан алоқа дабрем.